салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. Имрӯз мо дар бораи хабарҳои ҷолиби ҷаҳони футбол гап мезанем. Ман фикрҳои худро дар бораи рӯйдодҳои охирин мегӯям. Бинобар ин то охир тамошо кунед. Ба шумо як хабари хуб дорам. Имрӯз дар канали телеграми ман бозии Барселона Атлетико Мадрид дар ҷоми Испания бо сифати баланд ва пахши мустақим намоиш дода мешавад. Ҳамроҳ шавед, обуна шавед ва ин бозиро бо ман тамошо кунед. Мо онро якҷоя муҳокима мекунем. Ссилкаи телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шуда аст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз он бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз зушнед, мо бошем сар мекунем. ҳар як нимҳимоятгар бояд на танҳо дар ҳуҷум, балки ҳангоми аз даст додани тӯб низ хуб бозӣ кунад. Ин яке аз талаботи асосии футбол дар сатҳи баланд аст. Дар мавриди Арда гулер мушкили асосӣ дар он аст ки ӯ бозингари ҷавон аст ва ҳоло бояд ба талаботи Реал мутобиқ шавад. Ҳамагон медонанд ки ӯ бо техникаи хуб ва диди аълои бозӣ фарқ мекунад, аммо барои он ки дар ин даста ҷои устувор дошта бошад, танҳо ҳуҷум кардан кофӣ нест. Ӯ бояд дар мудофиа низ фаъол бошад. Ба гуфтаи Реалова, Анчелоти аз он норозӣ аст ки гулер бо шиддат ва масъулияти кофӣ дар мудофиа бозӣ намекунад. Шояд аз ҳамин сабаб бошад ки ӯ дар 5 бозии охир ба майдон набаромад. Вале ҳамзамон гуфта мешавад ки ҷавони турк талош мекунад ки то вазъашро беҳтар кунад, аммо пешрафташ ҳоло устувор нест. Мушкилӣ дар мудофиа ё нофаҳмии система. Ман наметавонам гӯям ки гулер тамоман дар ҳимоя кор намекунад. Ӯ кӯшиш мекунад ки ба ақиб баргардад, аммо масъала ин аст ки ин барои Анчелоти кифоя нест. Агар ту ҳамлагари ҷавон бошӣ, вале на қуввати ҷисмонии Винисиусро дошта бошӣ, на ҳушёрии Ибраҳимро ва на таҷрибаи Модричро, пас ба система мутобиқ шудан душвор мешавад. Ман як лаҳзаро хуб дар хотир дорам. Лукас Васкес ба гулер ишора мекунад ки бозингари рақибро нигоҳ дорад, аммо ӯ пиёда роҳ меравад. Дар натиҷа рақиб қариб ки гол мезад. ин ҷо мушкилӣ дар он нест ки гулер намехоҳад кор кунад, балки ӯ фаҳмиданашро дар ин гуна ҳолатҳо бояд беҳтар кунад. Агар бо Ибраҳим, Родриго ва ҳатто Модрич муқоиса кунем, мебинем ки онҳо дар ҳолатҳои дифоӣ бештар иштирок мекунанд. Як мушкилии дигар он аст ки пас аз ҷароҳати Карвахал, ҳамлагари тарафи рост бояд бештар дар ҳимоя кор кунад, зеро ҳоло ин самт хеле осебпазир аст. Дар тарафи чап Винисиус метавонад каме камтар дар мудофиа кӯмак кунад, зеро дар ақибаш Менди аст ки хеле боэътимод дифоъ мекунад. Вале дар тарафи рост ҳоло чунин кафолат нест. Аз ин рӯ бозингари пеши Васкес бояд бештар кӯшиш кунад ки ба ақиб баргардад. Чӣ бояд кард? Агар гулер хоҳад ки бештар бозӣ кунад, бояд танҳо кӯшиш кардан накунад, балки воқеан тарзи бозии худро тағйир диҳад. ҳоло ӯ бештар як ҳамлагари эҷодкор аст ки одат кардааст дар ҳуҷум созанда бошад, аммо дар Реал бозингарон бояд ҳам дар ҳуҷум ва ҳам дар мудофиа баробар хуб бошанд. Анчелоти намехоҳад ӯро бекор кунад ё истеъдодашро фишор диҳад. Ин танҳо як марҳилаест ки ҳамаи бозингарони ҷавон мегузаранд. Агар гулер тавонад ба талаботи Реал мутобиқ шавад, имкониятҳои зиёд мегирад. Агар не, шояд дар тобистон ӯро ба иҷора фиристанд, то дар даста дигар таҷриба гирад. оё Пол Погба ба Интер Майами мегузарад? Погба пас аз боздид аз бозии Интер Майами ва мулоқот бо Давид Бекхем бозам овозҳоро зиёд кард ки шояд ба ин даста ҳамроҳ шавад. Чемпиони ҷавоб бо тими миллии Фаронса ба зудӣ метавонад ба футбол баргардад, зеро маҳдудияти ӯ барои истифодаи допинг ба охир мерасад. ҳоло ӯ бе даста аст ва дар моҳи март маълум мешавад ки ӯ дар куҷо карьераашро идома медиҳад. Ба Погба дастаҳои гуногун аз тамоми ҷаҳон таваҷҷӯҳ доранд, аз ҷумла Манчестер Юнайтед ва Марсел. Вале овозҳо зиёданд ки шояд ӯ ба МЛС ва Интер Майами биравад. ӯ ҳоло дар ИМЕА қарор дорад ва машқ мекунад то ба ҳолати хуби ҷисмонӣ расад. Ба ин муносибат ӯ аз бозии Интер Майами бо Нью-Йорк Сити дидан кард. Дар ҳамон бозӣ Серена Уильямс ва Ева Лонгория низ буданд. Погба ки пеш дар Манчестер Юнайтед бозӣ мекард, дар Флорида бо Давид Бекхем вохӯрд. Ин вохӯрӣ овозҳоро зиёд кард ки шояд онҳо дар бораи гузаштан ба Интер Майами суҳбат карданд. Аммо масъала дар он аст ки оё Погба пас аз муддати дароз бозӣ накардан омода аст? Охирин бор ӯ 3 сентябри 2024 дар бозӣ иштирок карда буд ва агар дастаи бо ӯ шартнома бандад, ин метавонад як риски калон бошад. оё мо Месси ва Погбаро дар як даста мебинем? Агар Интер Майами воқеан ба Погба шартнома пешниҳод кунад, ӯ ҳамдастаи Лионел Месси мешавад. Месси ҳоло бозингари асосии МЛС аст ва шартномаи ӯ то охири соли 2025 амал мекунад бо имкони тамдид то соли 2026. ҳоло саволи асосӣ ин аст:
Бекхэм омодааст ки ба Погба имконият диҳад ё Погба дигар вариантҳоро баррасӣ мекунад ва ба Аврупо бармегардад. Инро танҳо вақт нишон хоҳад дод. дароз кардани шартномаи Ламин Ямал барои Барселона як қадами хеле муҳим аст. Агар шартномаи нав то соли 2030 бошад, ин маънои онро дорад ки клуб ӯро барои солҳои зиёд нигоҳ медорад. Ҳамин ки он вақт ӯ ҳамагӣ 23 сола мешавад, яъне ҳанӯз ҷавон, вале аллакай яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон дар даста хоҳад буд. Чаро маоши ӯ кам аст? Ҳоло Ямал маоши паст мегирад, чунки ҳанӯз 18 сола нашудааст ва наметавонад шартномаи калон имзо кунад. Ҳамаи пуле ки ӯ мегирад асосан аз бонусҳо иборат аст, яъне мукофотҳое ки барои бозӣ хубаш медиҳанд. Вақте ки ӯ ба синни 18 мерасад, Барселона бояд маоши ӯро зиёд кунад, чунки ҳоло ӯ назар ба арзишаш хеле кам пул мегирад. Чаро ин шартнома барои Барса муҳим аст? Агар Ямал шартномаи навро имзо кунад, барои клуб мисли як трансфери олӣ мешавад. Бо мушкилоти пулӣ Барса наметавонад бозингари мисли Ямалро аз бозор харидорӣ кунад. Агар онҳо мехостанд касеро ба сатҳи ӯ гиранд, ҳадди ақал аз 100 миллион евро бояд сарф кардан лозим меояд. Бинобар ин нигоҳ доштани чунин бозингарони ҷавон барои клуб муҳим аст. Чӣ гуна метавон пул ёфт? Барои он ки маоши Ямалро зиёд кунанд, клуб бояд роҳҳои ёфтани пулро фикр кунад. Ва савол ин аст: чаро бояд дар даста бозингароне бошанд ки дигар бо он фоида намеёранд? Витор Роке бозингари хуб аст, вале маълум нест ки дар Барса комилан бозӣ мекунад ё не. Агар ӯро фурӯшанд, клуб метавонад аз ин пул гирад. Ансу Фати вақте ки ӯ ба дастаи асосӣ гузашт, бисёриҳо фикр карданд ки ӯ ҷои Мессиро мегирад, вале ҳоло ӯ дар даста ҷои муҳим надорад. Агар Барса шартномаи ӯро қатъ кунад ё фурӯшад, ин ба клуб кӯмак мекунад. Хулоса, агар Барселона мехоҳад пеш равад, бояд ба бозингароне пул диҳад ки воқеан барои даста муҳиманд. Ламин Ямал яке аз онҳост ва клуб бояд ӯро нигоҳ дорад. Муҳаммад Салаҳ боз дар маркази диққат қарор дорад. Шартномаи ӯ бо Ливерпул тобистони соли 2025 ба охир мерасад ва то ҳол ӯ бо клуб дар бораи дароз кардани он ба мувофиқат нарасидааст. Ин маънои онро дорад ки ӯ ҳоло яке аз бозингарони асосии бозори трансферӣ шудааст. Ҳоло ӯ ду роҳ дорад: дар Аврупо боқӣ монад ё барои маоши бузург ба шарқи наздик равад. Бавария ӯро ҳамчун беҳтарин бозингари ҳамлаи худ мебинад ва умедвор аст ки бо ӯ Лигаи чемпионҳоро ғолиб мешавад. Немисо ба ӯ пешниҳод мекунанд ки дар сатҳи баланд бозӣ кунад ва барои ҷомҳои калон мубориза барад. Аммо дастҳои Арабистони Саудӣ омодаанд ки ба ӯ шартномаи рекордӣ диҳанд: 100 миллион евро дар як мавсим. Чаро Салаҳро ҳама мехоҳанд? Сабаб равшан аст. Ӯ то ҳол яке аз беҳтарин ҳамлагарон дар ҷаҳон мебошад. Дар ин мавсим ӯ 38 бозӣ кардааст, 30 гол задааст ва 21 партофти голӣ додааст. Ин нишондиҳандаи фантастикӣ аст. Арзиши трансферии ӯ 55 миллион евро ҳисобида мешавад, аммо клубҳо барои ӯ метавонанд бозам бештар пардохт кунанд. Салаҳ аз соли 2017 дар Ливерпул бозӣ мекунад ва бо ин даста Лигаи чемпионҳо, Премер-лигаи Англия ва дигар ҷомҳоро бурдааст. ӯ пештар дар Рома, Фиорентина, Челси, Базел ва дастаи мисрии Мукавлун бозӣ карда буд. Ҳоло ӯ бояд қарор гирад: дар Аврупо бимонад ё ба Арабистони Саудӣ равад ва пули хеле зиёд ба даст орад. Бавария умедвор аст ки имконияти бозӣ дар сатҳи баланд ва барои ҷомҳои калон мубориза бурдан Салаҳро ба интихоби ин даста водор мекунад. Немисо фикр мекунанд ки лоиҳаи даста ва ҳадафҳои онҳо барои ӯ ҷолиб хоҳад буд. Аммо дастҳои Саудӣ маблағи бениҳоят зиёд пешниҳод мекунанд: 100 миллион евро дар як мавсим. Ин маошест ки чандин маротиба бештар аз он аст ки ӯ дар Ливерпул мегирад. Агар ӯ ин пешниҳодро қабул кунад, пас қариб маълум мешавад ки карьераи ӯ дар сатҳи баланд ба охир мерасад, вале ояндаи молиявии худаш ва оилаи ӯ пурра таъмин мешавад. Ӯ бояд дар наздиктарин вақт интихоб кунад: Ливерпул мехоҳад фаҳмад ки ӯ мемонад ё ин ки меравад. Бавария кӯшиш мекунад ки ӯро ба Бундеслига даъват кунад ва дастҳои Арабистони Саудӣ омодаанд ки маблағи бениҳоят калон диҳанд. Ҳоло Салоҳ пеши интихоби калон аст: дар Аврупо бимонад ва барои ҷомҳои калон мубориза барад ё ба Арабистони Саудӣ равад ва яке аз баландтарин маошҳоро дар таърихи футбол гирад. Ба ҳамин тамом, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.